Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, ба рӯзҳои наздик дар канал 100 000 мешавем. Раҳмати калон барои дастгириҳо. Нафароне ки бори аввалан обуна мешавем дӯстон. Хуб, наршод реклама дар номерҳои поянбуда муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстон, мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, павароти Ленинград, деҳаи Зайналобод, Дарёбод. Аз центри Ленинград то хона ана ҳамин дарвозаи кӯча аст дӯстон. роҳе ки мошино меравад меояд то центри Ленинград. 800 метр роҳ аст дӯстон. ростаки ана ҳамин хел меоем дӯстон. ана ҳаминҷо тарафи кӯча аз ин дарвозаро мегиранд ба рӯзҳои наздик. инҷо кӯча мешавад. ростаки медаровем дӯстон. як бинои як ошёна ва фундаменти барои 4 дархона, як плашадкаи калон, замини калон, ҳамаи ана ҳамин фурӯхта мешавад. як ҷо аст дӯстон. 13 сотиқ замин, 2 дархона дар ана ҳамин бино. ана ҳаминҷо роҳи плашадкаи кӯча аст дӯстон. дарвозаи ана ҳаминҷо ҳамаш ана ҳаминҷо мешавад дӯстон. ана ҳамин дарвоза мешавад. инҷо дарвозаи ҳамсоя тарафи пушт. дарвозаи ана ҳамин хона ҳаминҷо мешавад. роҳи кӯча. хуб, дар инҷо 2 дархона аст дӯстон. 13 сотиқ замин гуфтем. об свет доимӣ аст. ҳозир аввалан рафта хонаро ба навор мегирем, баъдан заминашро нишон медиҳем дӯстон. ростак як калидор мешавад дӯстон. аз тарафи дасти рост як хона. хонао сафед кардагӣ падъабой. аз тарафи дасти чап як хонаи дигар зимнӣ. дар ин ҷо бошад як душевой, айни ҳол римон надорад. дар даруни хона ин ҷо гуфтем рӯпарои ана ҳамин бино як фундамент аст. фундаменти рехтагӣ барои 4 дархона, як хол, кухня, ҳамаш қоидавӣ кардагианд дӯстон. метавонед ки инҷо хона бардоред. хоб, аз ин тарафаш як ҷои кухня мешавад дӯстон. временкам кардагианд, беримонт, триза дорад. дар ин ҷо бошад як ҳоҷатхонаи времянка. заминаш дӯстон аз ана ҳамин баъди ҳоҷатхона аз пушташ сар мешавад то ана ҳамин девол бигем, аз ана ҳамин девол то ана ҳамун дарахт. имхел замини плашадкаи калон мешавад. ҳозир бо аз пеш рафта ба навор мегирем. ростаки то ана ҳамун дарахт замин. инҷо девол мешавад, забор дӯстон. амхе то ана ҳамун тарафа ростаки дарвозаи кӯча гуфтем. метавонед аз инҷа дарвоза кунед дӯстон. метавонед тақсимот кунед. аз инҷо як хонаи дигар бардоред. замини ҳамвор аст. заминша ҳамвор кардагианд ва хонахарое ки ҳастанд, мақсад метавонед ки договор кунед. аделна мумкин ки аделна ин тарафро фурӯшанд, аделна он тарафро. номерои соҳиби мулка мемонем, зангаш мезанен, маълумотша худаш медиҳад дӯстон. як плашадкаи калон аст. инҷо хонаи ҳамсоя мешавад. инҷо забор мешавад дӯстон.
اینجا هم زبور. آبش هست، آب دائمی است. خب دوستان، یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه رودکی، پاورات لنینگراد، دهه زینالآباد، دریاباد. از سنتر لنینگراد تا درونی همین خانه 800 متر راه است دوستان. 800 هم نه 500 متر راه است دوستان، کمتر است. 13 سوتیق زمین، 2 در خانه، 4 در خانه دیگر در اینجا گفتیم تیار است فوندامنتش و یک площадка زمینی دیگر. همش یک جا فروخته می شود دوستان. نرخ این خانه 380,000 سومون. باز معامله دارد. خرید و فروش با اسعار ملی برای مونده می شود. نمرها برای تماس 009 77 17 63. یک نمر دیگر از نمرهای راسیسکی از دوستان واتساپ دارد. +7 925 22 55 353. در آن همین نمرها واتساپ هست، میتونید مراجعت کنید، معلومات پورا رو صاحب میدهد. اینجا گفتیم دروازه کوچه از دوستان، ماشین رو از این طرف ماشین میرود دوستان تا سنتری لنینگراد، مغازین، مسجد، مکتب همش در اینجا هست. خب دوستان، لایک میمونیم، ابونه میشویم. نشد реклама در номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунед, ҳатман кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори навбати мо.